салом бинандаҳои азизи барномаи навиди бомдодӣ, умедворам хубед ва рӯзи хубе хоҳед дошт. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқа дигар шуморо бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 19 феврал аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст сархати хабарҳои рӯз. Андоз аз олами маҷозӣ. Кумитаи Андоз 3 ширкати андоздиҳандаи хориҷиро сабти ном кард. Хадамоти гумрук 260 мошини боркаш дар марзи Тоҷикистону Чин дар мондааст. Эмомалӣ Раҳмон бо вазири корҳои хориҷии Ӯзбекистон мулоқот кард. Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон бо Абдулазиз Комилов вазири корҳои хориҷии Ӯзбекистон ки бо як сафари корӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад дидор ва мулоқот кард. Дафтари матбуоти раиси ҷумҳур рӯзи 18 феврал навишт ки дар ин мулоқот президент Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст муносибат бо Ӯзбекистон дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон хусусияти афзалиятнок дорад. Дар ин дидор Абдулазиз Комилов паёми Шавкат Мирзиёев президенти Ӯзбекистонро ба Эмомалӣ Раҳмон барои ширкат дар конфронси байналмилалӣ дар мавзӯи Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ иртиботи мутақобилаи минтақавӣ чолишҳо ва имкониятҳо даъват карда расонид. Комилов ки ба сафари якрӯзаи корӣ дар Душанбе омадааст, ҳамчунин бо ҳамтои худ Сироҷиддини Муҳриддин вазири корҳои хориҷӣ ҳам дидор ва гуфтугӯ доштааст. Ба иттилои Вазорати корҳои хориҷӣ, ҷонибҳо ҳамкориҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитариро баррасӣ карданд. Ин нахустин сафари Абдулазиз Комилов ба Тоҷикистон баъди пандемияи коронавирус аст. Пас аз Душанбе қарор аст Комилов ба Туркманистон ва Қазоқистон сафар кунад. Хадамоти гумруки Тоҷикистон мегӯяд кай боз шудани гузаргоҳи гумрукӣ миёни Тоҷикистон ва Чин ҳанӯз маълум нест. Ин дар ҳолест ки даҳҳо тоҷири тоҷик аз дармондани молу маҳсулоташон дар гузаргоҳҳои назди марзӣ нигаронанд. Ҳайдар Турсунзода, муовини раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон, рӯзи 18 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт дар гузаргоҳи марзии Қулмақарусу дар вилояти Бадахшон ки тавассути он молуколои Чин ба кишвар ворид мешавад, беш аз 260 мошини боркашон дармонданд. ӯ афзуд ки яке аз гузаргоҳҳои муҳим барои интиқоли молу маҳсулоти тоҷирон буда дар соли гузашта танҳо 6 моҳ фаъолият доштааст. Турсунзода гуфт ки айни ҳол маълум нест ки чанде аз гузаргоҳҳои дигари гумрукӣ кай ба ҳолати муқаррарии кор бармегарданд. Аввали моҳи январи имсол баъзе аз соҳибкорони тоҷик шикоят карданд ки молу колои харидаашон моҳҳо боз дар Чин банд монда тиҷораташонро дар кишвар беравнақ кардааст. Чин яке аз шарикони асосии Тоҷикистон аст ва бештари молҳои ниёзи мардумро аз он ҷо меоранд. ҳаҷми воридоти мол ба Тоҷикистон дар соли 2020 беш аз 3 миллиард доллар будааст ки дар қиёс ба як соли пеш воридот 190 миллион доллар коҳиш ёфтааст. Кумитаи Андози Тоҷикистон мегӯяд 3 ширкати мухобиротии хориҷӣ ки дар қаламрави кишвар ба сокинон хадамоти онлайнӣ мерасонанд, худро ба ҳайси андоз супоранда сабти ном карданд ва минбаъд ба давлат молиёт хоҳанд дод. Мақомоти Андоз дар ҳоле аз сабти номи 3 ширкати мухобиротӣ хабар медиҳанд ки моҳи қабл Тоҷикистон ба истилоҳ Андоз аз Гуглро ҷорӣ кард ки мувофиқи он ширкатҳои мухобиротӣ ки ба сокинони кишвар хизмат мерасонанд ва аз ин ҳисоб даромад мегиранд, ӯҳдадор шуданд худро дар феҳристи электронии Кумитаи Андоз сабти ном кунанд ва андоз супоранд. Рӯзҳои наздик бо фикр мекунам ки мана ҳафтаи дар пешистода бо дар режими виртуали видеоконференсия мегзаронем. Баъзе масъалаҳое ҳастанд ки равшании андозем ҳама омода аст ки мо эъломияи андоза муайян мекунем, дар сомона мемонем. Фикр мекунам ки баъди вай мана дигар ширкатҳо омоданд ки хушонро ба қайд гиранд. масъулини ин кумита мегӯянд ки аз суҳбатҳои то имрӯз анҷомдодаи онҳо бо намояндагони ширкатҳои хориҷие ки дар ҳудуди кишвар ба хизматрасонии пулакии интернетӣ машғул ҳастанд, маълум шудааст ки онҳо барои сабти номи худ дар феҳристи Кумитаи Андоз манфиатдор ҳастанд. Мақомоти Кумитаи Андоз хабар дода буданд ки шуруъ аз моҳи январи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон иловаи кодекси Андоз мавсум ба андози Google ҳукми қонунро гирифт. Бар пояи он ширкатҳое ки ба шаҳрвандони Тоҷикистон хадамоти пулакии интернетӣ мерасонанд, ӯҳдадор мешаванд аз даромади худ 18% андози арзиши иловашуда супоранд. Вокуниши ширкатҳои азими интернетӣ ба ин
дигаргунӣ дастрас ва расонаӣ нашудааст, вале бархе аз бонкҳои Тоҷикистон бо ирсоли паёмак муштариёни худро аз ин навигарӣ огоҳ карданд. Ба гуфтаи масъулини Кумитаи андози Тоҷикистон, ширкатҳои хориҷӣ агар мол ё хадамоти худро бевосита ё тавассути миёнравҳо дар Тоҷикистон ба фурӯш бароранд, бояд ин андозро супоранд. Барои ин онҳоро зарур аст ки дар сомонаи Кумитаи андоз худро ба таври бархат ё онлайн номнавис кунанд. То кунун аз ин доду ситатҳо андоз ситонида намешуд, вале агар шаҳрвандони Тоҷикистон аз бозорҳои онлайнӣ ягон молу ашё барои намуна телефон ва ё дучарха харанд, андози Google-ро ба онҳо дахл нахоҳад дошт, зеро ҳангоми ворид шудани мол дар марзи Тоҷикистон аз он боҷи гумрукӣ ситонида мешавад. Бонки ҷаҳонӣ барои ваксиназанӣ ба муқобили COVID-19 ба Тоҷикистон беш аз $8 миллион кӯмаки бебозгашт медиҳад. Ин созмони байналмилалии молӣ мегӯяд аз ҳисоби ин маблағҳо пизишкон, муаллимон, афроди бознишаста ва дорои бемориҳои музмин бар зидди коронавирус эм карда мешаванд. Ваксина аз ҷониби Бунёди атфоли Созмони Милали Муттаҳид ё худ ЮНИСЕФ харидорӣ ва ба Тоҷикистон расонида мешавад. Таъминот бо ваксинаи COVID-19 дар доираи барномаи Ковакси Созмони ҷаҳонии тандурустӣ амалӣ мегардад. Шумораи дақиқи онҳое ки дар чаҳурчӯби ин маблағгузории иловагӣ эм мегиранд ба нархи ваксинаи вобастагӣ хоҳад буд. Зимнан табибон дар Аврупо ба сокинон машварат доданд ки пас аз гирифтани ваксина ҳам фориғбол набошанд ва қоидаҳои беҳдоштӣ, аз ҷумла бастани ниқоби тиббиро фаромӯш накунанд. Дар ин бора гузориш дорем аз ҳамкорамон Хиромон Бақозода ки ҳоло ҳамроҳ мебинем. эҳтимолан шумо ҳам ба зудӣ бар зидди COVID-19 эм карда мешавед, вале ин ба он маъно нест ки баъди ин чораҳои эҳтиётӣ мисли доштани ниқоб ва фосилагирӣ бояд хотима ёбад. ман дар як беморхонаи эҳёгарӣ кор мекунам ва бо беморони зиёде ки ковидро пушти сар кардаанд сару кор мегирам. онҳо бисёр ҳолати сангин доранд, заиф ҳастанд, ҳанӯз ҳам ба оксиген ниёз доранд. мо ҳам ҳамоно сиёсати доштани ниқоби тиббиро идома медиҳем. ҳанӯз маълум нест ки агар касе ваксина гирифта бошад, шахси амну бехатар шудааст ё на. дар ҷисми шумо як миқдор вирус буда метавонад ки шуморо азоб намедиҳад, вале айни замон аз роҳи сулфа, оби бинӣ ва суҳбати наздик бо дигарон паҳн мешавад. табибон аз нафарони эмшуда даъват мекунанд ки ҳатман чораҳои маъмулии эҳтиёткориро риоя кунанд. ما می‌خواهیم که تبلیغ داشتن نقاب طبی در میان مردم ادامه یابد. درست نیست که یک گروه با نقاب و گروه دیگر بی نقاب گردند. این چیز قبول نیست. داشتن نقاب برای یک مدت باید پدیده بسیار عادی اجتماعی شود. وقتش که رسید شما را آگاه می‌کنیم که نقاب‌ها را نپوشید. табибон инчунин мегӯянд ки фақат як эмкунӣ гарави ба вирус олуда нашудани дигарҳо будан наметавонад, чунки шаклу намудҳои наву омехташудаи COVID-19 пайдо мешаванд. донишмандон ҳам мегӯянд ки ҳоло намедонанд ҳар як ваксина чӣ муддат таъсир хоҳад дошт. مثلا شما می‌خواهید با بابا و بیبی و یا دیگران واخورید. اگر آنها و شما هم واکسینه گرفتید می‌توانید با هم باشید. ولی اگر آنها ایم کرده شدند آیا شما می توانید به دیداربینی بروید؟ من میگویم بله، ولی بسیار احتیاطکار باشید. درست؟ ҳоло ҳеҷ як табиб гуфтан наметавонад ки кай зиндагӣ ба ҳолати пешина бармегардад, вале ҳамин чиз маълум аст ки шумори ҳарчи бештари сокинон бояд эм карда шаванд. дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо бо номи Грэнд Селм ки рӯзи 18 феврал дар пойтахти Исроил Тел-Авив шурӯъ шуд, Тоҷикистонро 6 варзишгар намояндагӣ мекунад. Ба иттилои сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо, дар ин мусобиқаи байналмилалӣ беш аз 600 варзишгар аз 60 кишвар ширкат доранд. Дар рӯзи дуввуми мусобиқа 19 феврал 3 паҳлавони тоҷик ба рақобат мепардозанд. Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 73 кило бо намояндаи узбек вориди рақобат мешавад. паҳлавони дигари тоҷик Акмал Муродов дар вазни то 81 кило бо намоянда аз Олмон рақобат хоҳад кард. дар рӯзи севум мусобиқа 20 феврал Комроншоҳи Устоприён дар вазни то 90 кило ва ду паҳлавони дигари тоҷик Тимур Раҳимов ва
Шакармамад Мирмамадов дар вазни беш аз 100 кило ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Варзишгарон дар ин мусобиқаи байнулмилалӣ дар Исроил ба ҷуз аз медал соҳиби имтиёзҳои олимпӣ хоҳанд шуд. Инчунин ин ба беҳтаринҳо ҷоизаҳои молӣ тақдим мегардад. Дар ҳар як вазн бо ғолибон $5000, барои ҷои дуввум $3000 ва барои ҷои севум $1500 супорида хоҳад шуд. Бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 феврал чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. То ду рӯзи дигар барои шумо истироҳати хуб таманно дорем ва то суҳбати дигар худо нигаҳдоратон.